Хай тараф шамоз я бор бинем кани. Ина эй, гӯш кун мара судайс. Давай. Ози и тарафа дидем и тараф. Ҳа. И тараф чиқри бадай. Ҳа. И тараф диромада намешам. Ҳа. Ана кози ман мегӯм ки гӯш кун судайс. Давай. Ина иҷара хай бирем уҷа шамия тамошо кунем. Ох ту бо моҳӣ гуфтеси, айҷа да ях мекунем охи. Во! Во. И духтар кияй? Механди а? И воя би курташ сурх айку. И хча сурат гирифтеса, духтари хушрӯ будая. Э, мехоҳи ҳаваи янгат шава? О. А? О. Мара мехоҳуму. Э, биёя бирем кани. Э, гӯш кун, не, не, ту нара. Ту ҳамиҷада бестак, ман мерам дига ки чихе движениш мекунам, фаҳмидӣ? Як ҳафта агар туғри шава ку, қатим агар движени кина гапомон биғалта, ман ҳавае мегирим, янгат меша, фаҳмидӣ? Майли. Ҳамиҷада бе, фаҳмидӣ? Қарор бе. Бо дирня нари, фаҳмидӣ? Қарорак бе. Бишин ҳамиҷа бишин кани, бишин. Анахе бишин, тамом. Нигоҳ кун. Аката нигоҳ кун. Ассалому алайкум. Созе тинҷе? Меша раҳмат соз. Марам созум тинҷум. Ай дур дидум маъқул шидеда шумо омада яке. Дида баровар маъқул шиде ку? Маъқул шида? Меган ку любовь с первой не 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 глаза. Глаза. Дидум баровар хидм ошиқ шидам баровар пештан омадам. Шумо рамада маъқул шиде? Во! Диди охи намад. У бачатона? Не вай додар май додари кенҷагӣ май. Номиш Судайс. Судайса я? О. Номи хитон чия? Нома Дилшод. И қаному то хушрӯе. У гудакай қа хушрӯякае. Оли ме вай ам маъқул кард шуморо гуфт агар ҳамин янга мешид гуфт. Гуфт Бо ма айдурӣ дидим ман хиёлам шумо қати бачатоне. Не вай додар май кенҷагӣ ай гуфтум ку. Ха ха. Агар маъқул шидагӣ бошум шумо да очатону холимо роӣ мекунӣ? Оча очамо шумо роӣ мекарде нағз мешида? Ба ҷои шумо роӣ кунем ман роӣ кунам. Не хай ки наёмад ай мо баъд шумо роӣ кунем. Ҳамин гуфтум агар чӣ кунем мо моҳи қафӣ омадем да ҳамин хинкӣ. Ва леки моҳиё да ҳамин хунукӣ. Додарам И кияй? Ман намедонам и кияй. Чӣ хел намедонӣ? Ман тура мегӯм и кияй бача? Ман намедонам, ман дар ҳамин лави дарё омадам сурат гирифта сабдум чорта панҷта ки мара омад ғам дод. Движени кард мара ин ҳамин бача. Дурӯғ мегӣ худаш омад мара движени кард. Уна додарам шоҳида. Братишка. Хаб кунат аз ман ҷаё. Дам. Худаш омад пеши ма охи ҳами озӣ неми худаш движени карда. Уна додарам. Дурӯғ нагӯ, ту дар ҷои сураги будӣ ман дар ҷа. Хаб кунат аз ман ҷаё охи. Ман тура мегӯм ту кӣ? Чӣ ки ман инами ма кием ма? А? Чӣ хел ту кӣ? Ман тура мегӯм ту кӣ дар бари арӯси ма? Арӯстай. Арӯс ту ки бошад, арӯс ту ки бошад, меамирам. Марам нағз мебинам. Гӯш кун нағз пахш табимо ман тура мегӯм ту кӣ ҷа? Ма чӣ ки ма бародар даста бигӣ. Дар пеши як духтари бегона арӯси як мардак чӣ кор мекунӣ ту? Чӣ арӯс ки арӯс ту боша арӯси марам ҳастай. Арӯс ки ма бузбала ин арӯси марам ҳастай. Е на ким мекана курка қимата? Бес сарте? Ма да фарқи чи курка мекана намекана. Ман тура савол додастам ки дар пеши як духтари бегона арӯси ма чӣ мекоҳӣ ту? Ту кӣ? Чӣ арӯс ту ки бегона бачи ту оли чи дам дам бум. Ту медонӣ ма бачи кием ози бестак? Ту медонӣ ма бачи кием айси бестак натарс ман ҷаё. Э додар я чӣ механдонӣ? Бачи киюм, бачи киюм. Ма да фарқи чи ки ту бачи ки, бачи ки нестӣ. Бачи ки будата? Бра, аёчат пурс. Рафтем арӯсҷони ман. Эй Исфандиё, мара гӯш кун. Худам хали бенастроени гирифта мешинӣ. Кай ту мара мегирӣ охи тӯй мекунӣ? Мегардем ам хали свидания када боғ ба боғ. Дил ма гирифтай бешӯхӣ. Гӯш ки муҳайё, ма да хали арӯс маъқул нест. Барои чӣ? Барои чӣ ки ма да як арӯсе дар кора ки шустир як боша, рақс карда бутона, ҳама муҳим рақс карда бутона. Ма да арӯси раққоса маъқуле. Ки мисол ҳамин зиндагӣ якҷоя кишти рақс бозин, ҳар бегам ра хирсан кана ба рақсош. Ма да барои ту маъқул нестӣ. Ба ма рақс карда натонам, ту мара намегирӣ гуфтанӣ. Рақса ки натонӣ, ма тура намегирам. Мурдӣ не ки тура май ноза. Муҳайёҷон, ноз неву, ма да охи арӯси раққоса маъқуле. Мара дилам мехоҳ охи. Ман наметонам, чӣ кор О кунам? бутон, ёд бигир. Бихай ҷод. Хай ҷод. Исфандиёр, ман наметонам рақс карда. Хоҳи арӯси ма шавӣ, метонӣ. Хай ҷод. Хе. И ба хубӣ наш. Бихай ҷод. Хай ҷод. Оли ман суруд мехонам, ту рақс мекунӣ. Ман наметонам Исфандиёр бешӯхӣ рақс карда. Метонӣ. Рафтем. Сартарошонеме, метарошонеме, сартарошонеме, метарошонеме. Э чорбоғи боло, чанор баландай, чорбоғи боло, чанор баландай. Э боло ба боло мераме тамошо. Э рақс кун. Ман наметонам. Ман ту да офиси бепули мехоҳам, мехоҳам рақс кун. Э рақс кун, то не ёд гир. Рафте. Э устои ланги сартарош, сара покиза тарош. Устои ланги сартарош, сара покиза тарош. Э вой, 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 ана мешидае. Устои санги, э чорбоғи боло, чанор баландай. Чорбоғи боло, чанор баландай. Эй! И рақсе бине. Эй, хонатонда барои қанди сафед ҷанга иҷада тӯй ташкил кардӣ. Иҷа биё. Ҳозир мебиём, ҳамсиҷон. Эй, бембер бамбер. Бо рақсире би, умрақа умпоқ. Гӯш кун, мамаҷон, то ман омадана, ту рақс кун, репетитсия кардан ги. Фаҳмиди репетитсия? Ҳо, фаҳмидам, фаҳмидам. Ҳозир мебиём. Ман рафтам рақс кардан ги. Хоб, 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 ту барои кун, хай. Ҳақиқати девона ман чӣ кор мекунам? Э, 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 медидем, э, э, медидем, э, ту ҳамсиф, э, ассалому алайкум, ҳамсифҷони ман нури дида. Ассалому алайкум. Чӣ хел ҳамсифҷона ки ман, э, ман тура бовар кун, бениҳоят ёд кардам. Я бор дига. А. Э, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Я бор дига. Э, бошӣ, бошӣ, э, Дилшодҷон бошӣ. Э, ман Э, тура бембер бамур задамар. Э, э, ту, э, бембер бамур. Ақл ҳаст? Ақл ҳаст? Ақл нест. Я м- Эй, бехабар. Эй, бехабар. Э, бехабар аз ин ишқ? Эй, ту ақл надорӣ. Ба кадом ақл, ба кадом ақл, эй? Э, бародар, охай ҳами арӯсбозӣ да ҳами дурум ба да кадом боғе мерам, кади арӯс шида ҳами такада. Э, зан бигирӣ, о зан бигирӣ, мемирӣ. Охай ҳамсинф гуфта ҳурмат кардем. О, ай ҳамсинфо ҳеч кар намонд. Э, бародар, зан гир, зан. Хай на худат я бачаи калон. Я ҷо ҳамсинф да я парта 11 сол хондем, бо 5 сол донишгоҳ хондем. Ина худат соҳиби чанд кӯдаки? Ман шукри худо чорта дорум ана. Ина чорта. Ина чорта. Она вай Хайрдин мисол сета дора. Она. Уш дута дора, панҷта дора, ҳами хеле охи. Она уш туи чилахон рафтем, ҳам чилахон ай ку? Ӯ рӯз туиш буд. Ина бо дина бега рафтем, бачаша зан додест. Ана бародар, зан гирифтан дар кор. Не хай худат зурут намераса, мо бачаҳо ҳамсинфо пул метапартоем, занат метем бародар. Э, ман гапи тура 100% фаҳмидум. Агар мефаҳмидӣ зан мегирифтӣ. Фаҳмидум. Ҳамин отама гуфтум ки мара зан бидеҳ. Мега ту кӯдаки, ту кӯдаки. Ҳамин ман кӯдакам? Ки ҷое ман кӯдак да монандай? Ту бародари накати мо як ҷо хондем. Ман ки ҷоам кӯдак да монандай? Чанд, чанд сола чанда шидем? Ина ҳар ду мо 37 сола охи. 37, 37 да кишида бошем, зан наги ҷура. Зан нагирам? Ҳо. Чӣ ба? Пир шидӣ.